давоми боби 15. вақте аз шаҳр хеле дур шудем, Шарафганбой ба ман нигариста гуфт: «Ҳа Суроб, чаро зуд ба қафо нигоҳ мекунӣ?» Мани лолу хаёли ягон ҷавобе ҳам дода натавонистам. дӯстам ин дафъа муроҷиат ба падарам намуд. Шарафганбой: «Ба фаҳмиши ман писарат ба духтарбой ошиқ шудааст. ин ҳаваси давраи балоғат аст». Шарафганбой ҷавоб дод: «Падарам, дар ин давра хоҳӣ нахоҳӣ касеро дӯст медорӣ. давраҳои болиғии худамонро ба хотир биёр. баъде ки хонадор шудӣ, ҳамааш хотима меёбад. ин гуна оилаҳоро дӯст надоштану ошиқ нашудан било ки гуноҳи азимест». Хандид. Шодмони амакам ӯ ситораро ҳангоми гусел дар дами дарвоза дида буд. «Рост мегӯӣ Шодмон», гапи амакамро тасдиқ намуд Шарафганбой. ман ҳам дар дами дарвоза дидамаш. чашмонаш пурра буданд. «Хайр, Суроб ака», гуфтанашро шунидам. ҳамроҳони банда ба гумонам боре ҳам аз кӯчаи ишқу ошиқӣ нагузашта, лаззат ва заҳри ишқро начашида, бе ягон ҳавас зиндагӣ ба сар бурда буданд. хабар аз ишқ надоштанд. аз ин рӯ бо як бепарвоии шигифтангез ба дили решреши ман намак мепошидам. ҳар сухани онҳо дарду ғами мани ошиқро афзун месохт. ҳамин тавр қарибиҳои намози аср ба Қурғонтепа расида, дар як кормонсаро манзил гирифтем. Аспҳоямонро аз ахтахонаи кормонсаро баста, то вақти ҷав камтар карда мондем. пас он аз соҳиби кормонсаро пурсидем, ки оё ягон хӯроке дорад ё не. кормонсаро мешудасту бехӯрок. ба саволамон савол дод. соҳиби кормонсаро ба пешхизматашон фармуд, ки зуд ба меҳмонон хӯрок биёранд. болои кате нишаста ва таом ҳам фавран оварда шуд. вақте аз хӯрданӣ фориғ шудем, хидматгорон омада косаву табақро қӯндоштанд. пурсидан айб нест, мегӯянд: «Шаб меистед ё не?» гуфт яке аз пешхидматон. «Бале», ҷавоб доданд калонҳои мо. «Пас барои шом чӣ гуна хӯрок тайёр кунем?» боз пурсид ҳамон пешхидмат. «Акаи Рустам», хитоб ба падарам намуд Шарафганбой, «як оши кори калон бо дунбаю гӯшти гӯсфанд фармоед, чӣ мешавад?» «Бисёр хуб мешавад», гуфт падарам ва илова кард: «Бузургон фармуданд, ки агар аз умрат як рӯз монда бошад, ҳам ош бихӯр. агар дар ҷайбат пайсае ночизе дошта бошӣ, ҳам ош бихӯр». «Шоирона гап задед, акаи Рустам», хандид Шарафганбой. баъди намози шом соҳиби кормонсаро наздамон омада салому алейк кард ва дар даврамон нишаст. «Шумо ба кӯлоб рафтаед?» пурсид падарам. «Бале», ҷавоб дод соҳиби кормонсаро. «Ба кӯлоб бисёр меравам. ёру ошноҳои зиёд ҳам дорам. ба он ҷо биринҷ бурдан мефурӯшам. аз он ҷо нахӯд, наск, зағир, ҳатто равғани зағир оварда дар ин ҷо савдо мекунем. зиндагии дия. агар кас наҷунбад, зиндагиро дуруст ба роҳ монда наметавонад». дӯсти азиз, гуфт падарам, ғайр аз роҳи сангтуда убур карда мегузарад, ба тарафи кӯлоб ягон роҳи дигар ҳаст ё не? «Ду-се роҳ аст», ҷавоб дод соҳиби кормонсаро, «вале ҳамаашон хавфу хатар доранд. ба ҳар ҷое ки шаб мондед, доси роҳзанон мешавед». «Кадом роҳаш наздиктар бошад?» пурсид Шарафганбой. «Раҳи аз ҳама наздикаш бо пайраҳаи тангу торики даруни Наистон меравад. ба шаҳр даромадан соҳиби меҳмонсаро Оқгаза ном мавзест. он ҷо аз Наистон берун мебароед. аз як роҳи пурхоки борик шуморо ба Калташур ном мавзеъ мебарад. аз он ҷо гузашта ба кӯҳи Терак мерасед. он ҷо чашмаҳо бисёранд. дар ин роҳ шумо ба Кунғуроту Лақаю Қарлоқу Марқа ном қавмҳои туркзабон вомехӯред, ки дар ҳамин мавзеъҳо умр ба сар мебаранд. аслан одамони бад нестанд онҳо, вале дар миёнашон одамоне низ ҳастанд, ки танҳо ба дуздиву роҳзанӣ ва одамкушӣ машғуланд. ин тоифа мардум дар байни
ҳама қавму миллат ёфт мешавад, аз он ҷумла миёни мо тоҷикон ҳам. Аммо байни он қавмҳое ки ном гирифтед бисёртар ба чашм бармехӯранд. Ба деҳаи бульён ки рафтед, он тарафаш бехавфу хатар аст. Аслан шумо ба куҷо рафтанед? Мо ба Кӯлоб равонем, бародар гуфт. Падарам ҳамин роҳҳои нишон додаам ба Кӯлоб мебарадатон. Дар як рӯз метавонем роҳҳои хатарнок тай намоем, пурсид амакам. Иншоаллоҳ. Аспонатон тезгарду пурқувват менамоянд. То намози аср метавонед ба деҳаи бульён рафта бирасед. Он ҷо низ як кормосаро аст. Намозҳоятонро мехонед, таом мехӯред. рӯзи дигар ба Кӯлоби Калон мерасед. Аз Дарвоз то Бадахшон дар рӯстоҳои сари роҳӣ мардуми тоҷикзабонанд. дуздону роҳзанон аҳён дучор меоянд. рӯзона умуман ба касе ҳуҷум намеоранд. ҳамроҳонам побанди суҳбат буданд, аммо ҳушу хаёли ман ба хонаи бои Қубодиёни пеши он ҷононаи Шаҳло чашм буд. Чашмони гирьяолудаш ҳеҷ аз назарам берун намешуд. Хайр Сурабака гуфтанаш дар гӯши ман дам ба дам садо медод. Гоҳе ба сарам чунин фикр меомад, ки падарам биранҷад, ҳам пинҳонӣ аз онҳо пас бигардам. Аммо ваъдаи падарам диламро таскин медод. Моҳи ҳамал омаданро ваъда дода буд. ҳамон моҳи мизон аст. То манзил расидан ин моҳ тамом мешавад. Пас ақраб медарояд. Аз пушти он моҳҳои Қавс, Ҷадди, Ҳуд, холас 5 моҳи дигар мемонд. Бо ангуштонам меҳисобидам ман. То он вақт ба дидори он дил додаам. Оё зинда мемонда бошам? Пагоҳи рӯзи дигар ҳангоми наҳорӣ соҳиби коносаро, ки ба мо наҳорӣ мехӯрд, гуфт: бародарон, ҳар чанд биёбон ва беоб аст бо роҳи нишондодаи ман биравед, чунки аз хавфу хатар орист. Дар обкадуҳоятон об бигиред. Мо обкаду надорем. Онро аз куҷо меёбем? Гуфт падарам. Ман ёфта медиҳам, ҷавоб дод соҳиби коносаро. Агар ҳоҷати мардумро баровардан натавонем, барои чӣ коносаро кушодем? Барои ҳар як кадомамон обкадуҳои 4 ё 5 кадока ёфта овардум. Як шаб дар коносароятон зиндагӣ кардему номатонро напурсидем. Гуфт Шерафганбой. Ман Комил ном дорам, ҷавоб дод соҳиби коносаро. Комилҷон, оё ин обкадуҳо ширин карда шуданд? Пурсид Шерафганбой. Албатта, каме ранҷишомез ҷавоб гардонид соҳиби коносаро. Нахоҳед ман ҳамин латамонро худамро бифиребам. ҳамоно хидматгоронашро бифармуд, ки дар обкадуҳо об пур карда оваранд. мо онҳоро ба хурҷинҳо андохтем. Намедонам, ки калонҳо ба соҳиби коносаро чанд пул доданд. Мо ба ӯ хайрухуш намуда ба роҳ баромадем. Хонандаи азиз, аз соҳиби коносаро ширин карда шудан ё нашудани обкадуҳоро пурсидани Шерафганбой бесабаб набуд. Каду ки пухт, онро бо эҳтиёт аз пуштааш канда мегиранд. Ба ҳамон эҳтиёт қисми болояшро андаке сурох мекунанд. Аз ҳамон сурох туфл ва донаҳояшро берун мебароранд. Баъд дарунашро пури оби гарм мекунанд. 1-2 ҳафта хокистар ҳам меандозанд. Кадуро аз тарафу он тараф метаконанд, то обу хокистар омехта гардад. Кадуро дар ҳамон ҳолат 1 ҳафта дар ҷое меовезанд, ки офтобаш расад. Сипас обу хокистарашро мерезанд ва чанд маротиба ба оби гарм обгардонаш мекунанд. Баъд даруни кадуро ба оби дуғ пур карда 2-3 рӯз дар ҷойи офтобрас нигоҳ медоранд. Пас гирифта чандин бор ба оби гарм обгардон мекунанд. Баъди ҳамаи ин амалҳо обкаду ширин мешаваду барои об гирифтан, нӯшидан мувофиқ. Замонҳои пеш зарфҳои оҳанину шиагину алюминӣ ниҳоят кам буд. Ба қавли кӯҳистониён, мардуми адиракӣ, яъне чӯпонон, ҷуфтгарон, шикорчиён, сафариён аз ҳамин гуна обкадуҳо истифода мебурданд. нимаи рӯз ба деҳаи Терак расидем. Лаби чашма рафта, аз поямро аз чашма дур бастем, то каме дам гиранд. Пас обашон диҳем. Худамон ба нияти тавнавул намудан 1 чили
аспро паҳн карда нишастем. Ҳамин вақт як марди тақрибан 40-45 солаи лаққай аз куҷои наздамон пайдо шуд. ҳа меҳмонҳо дар ин қишлоқ магар ягон мусулмон набуд, ки шумо бо нияти тановул кардан инҷо нишастаед? Гуфт бо забони омехтаи тоҷикиву туркӣ: бародар, мо дар ин деҳа касеро намешиносем. Аз ин рӯ ба худ эб надидем, ки ба дари хонаи шахси бегуноҳе рафта хӯрданӣ биталбем. Фаҳмондаш падарам: ох, худи шумо тоҷикон мегӯед, ки мумин бародари мумин аст. боз ба забони омехтаи туркӣ тоҷикӣ гуфт марди лаққай: дар шафати қишлоқи муминон истода дар лаби чашма тановул мекунед. хезед ба хона меравем, хӯрок тайёр аст. хӯрок мехӯред, баъд ҷавобатон медиҳам. ташаккур барои илтифотатон, гуфт Шерафганбой. мо ниҳоят саросимаем. як таҳтули саридастакӣ мекунему ба роҳ мебароем. вале барои бурудани мо пофишорӣ намуд марди лаққай. ноилоҷ ҳамроҳаш рафтем. дар ҳақиқат дусе меҳмон доштааст. салому алайк кардему нишастем. дарҳол дар ду табақ бароямон таом оварданд. мо таом хӯрда як-ду пиёла чой нӯшидему аз соҳибхона иҷозаи рафтан хостем. ӯ дуоямон дод. номи ман Шерафганбой. ин касро падарамро нишон дод. рустам мегӯянд, гуфт Шерафганбой. вақти гусел ҳар гоҳе гузаратон ба шугнов афтад, албатта ба ҳавли амон дароед. барои меҳмондориятон бори дигар ташаккур. номи шумо чист, бародар? маро Шералӣ мегӯянд, ҷавоб дод марди лаққай. аз поямонро об дода ба роҳ даромадем. ҷои систамонро беҳуда ба он лаққай маълум кардед, ака. ба унвони Шерафганбой ва падарам норозигӣ намуд амакам. инҳо ҳама дузданду роҳзананд. медонед, ки аксари мардуми шугнов дар кони тилло кор мекунанд. ҳозир ягон 10 нафарашон савори аспи тозӣ аз пуштамон омада. баъд чӣ кор мекунем? ҳеҷ гап нест, бепарвоина ҷавоб дод Шерафганбой. омадан гиранд, 10 дуздро мепаронем. ҳаст каму чақон пок. рустам, дар тапонча чанд тир дорӣ? 12 то, ҷавоб гардон падарам. захира чӣ? 20 то. ба фикрам 15 то дошти ку. 5 тои дигар бой дод. тирҳои ман ҳам ба куштани як гурӯҳи дуздон мерасад, бо қаноатмандӣ ҷавоб дод Шерафганбой. аниқтараш чанд тир дорӣ? пурсид падарам. рости гап, бой ба ман ҳам як қабза тир дод, гуфт Шерафганбой. мон 10-12 савора тайёқҳо дар даст пайдо шуданд. Шерафганбой хитоб намуд падарам. ҳамоне ки пеш меояд, ман мепаронам. дуюмашро ту парон, сеюмашро ман мепаронам. аз бағалаш тапонча бароварда гуфт амакам. оҳ, хапаке, ту ҳам тапонча дошти? да, хандид падарам. аспоро беҳуда надавонед, таъкид намуд падарам. онҳо нафастанг мешаванд. дар он сурат тирро ба нишон расонидан мушкил мегардад. ҳамин ки ба масофаи тиррас наздик шуданд, якбора сари аспомонро гардонда сеёташонро мепаронем. дигаронаш тарсида мегурезанд. онҳо тайёқҳоро болои сар алон дода ур гӯён то рафт наздик мешуданд. 3 тапонча якбора даргирифт. 3 нафаре ки пешопеш асп метозиданд, аз рӯи зинҳояшон телпаквор ба замин афтоданд. дигаронаш ба 4 тараф пароканда гардиданд. тапончадорони мо боз 2 нафари дигарро зада аз аспҳояшон ғалтонданд. мо аз аспҳоямон фуромада назди тир хӯрда афтодагон рафтем. ҳамоне ки пеши туда меомад марде будааст, ки моро дар хонааш зиёфат дода буд. ҷон мекандум. мо бародар, хитобаш намуд падарам. мумин бародари мумин гуфта, бар ивази як бурданони додат, як туда туркатро гирифта барои куштани мо омадӣ? маро мебахшед. даст пеши бар гирифт. ба овози бузург ба зур шунаво гуфту ҳамон ҷон дод. он ду ҷавони дигар ҳам одамоне буданд, ки чанд лаҳза пеш ба мо дар хонаи марди лаққай менишастанд. онҳо ҳам ноҷунбон мехобиданд. пайдост, ки ҷон надоштанд. аз ин ҷо зуд ғайб задан дар кор. хитоб ба Шерафганбой намуд падарам. ин сагони бугир агар фаҳманд, ки 5 нафарашон мурдааст, таъқибамон мекунанд. воҳима накун, Рустам, гуфт Шерафганбой. онҳо чунон тарзиданд, ки дигар умре доранд аз пушти ягон тоҷик таъқиб намекунанд. ҳамин хел Шодмонҷон. дуруст мегӯед, суханониро тасдиқ намуд амакам. рустам ҳеҷ гумон надошт, ки аз дасти додари ту коре меояд, гуфт Шерафганбой. бовар бикун, ҷуръати ӯ ҳам ҳайратзада шудам ҳам.
қоил нашинидӣ магар ки лӯлиҳо сарсари бом хапакон кора тамом гуфтаанд низ хандид падарам ба ҳар ҳол аз боло ҳазар гуфтанд биёед аз ин маҳалла касофатбор зуд биравем таклиф намуд амаки шодмона акнун мо аспонро чорхезанон мерафтем ва дар ягон ҷо дам намегирифтем ба деҳаи бульён растем чанд боре дар деҳаи мундоқ дар хонаи раҳимбой меҳмон шуда бошам аз мундоқ то бульён як чақрима роҳ нест мегуфт изҳор дошт падарам мундоқ не мандоқ бигӯед ака падарамро ислоҳ намуд амакам барои чӣ мундоқ неву мандоқ якбора пурсид падарму Шерафганбой охир шумо одамони мадрасаи дидаед гуфт амакам бигӯед ки мундоқ худ чӣ маъное дорад ба андешаи ман аслан бояд мандоқ бошад дар ҳақиқат рост мегӯӣ баъди андаке таваққуф изҳор доштанд падарам ва Шерафганбой мундоқ ягон маъное надорад биёед бародарон дар ҳамин оби чашмаи бульён вузӯ гирифта намози асрро хонем таклиф ба миён овард амакам баъд ман роҳеро медонам ки то намози шом ба мандоқ мерасем асрро хондем худамон аз аспоямон каме дам гирифтанд байни бульёну мандоқ як тепа намаке будааст ба гардани ҳамон тепа асп ронда то намози шом ба хонаи раҳимбой расидем ва намози шомро ҳамроҳаш гузарондем дар роҳ падарам ба Шерафган пурсида ки мандоқ будани деҳаи мундоқро аз куҷо донистӣ ин қиссаи дуру дароз бародарон ҷавоб дод амакам гуфтанаш ба 1-2 соат тамом намешавад як сарчашмаи калимаи мандоқро ҳоло баён мекунам дигар сарчашмаҳоро сиҳат саломат ба хонаҳоямон расидем фурсат ёфта қиссаатон мекунам чӣ будани маънои калимаи мандоқро медонеда ҳа ҷавоб дод падарам маънояш сӯхтан кабоб шудан бирён шудан аст ин номи нақароти суруди деҳқонони ҷуфтгар ва даровгаронҳост ана аз ҳамон нақароти суруди даровгарҳо гирифта шудааст номи ин деҳа гуфт амакам ва илова намуд